برادری و راهنما و رهبری به هر کجا قدم نهیم مظفری. در قله کوه نقروارت جانم، در سبزه و لاله بهارت جانم. زانیا که گذر سازی گل بندم کشت محبت را بیرام زفر باشد. تا چشمی مستم بلم گردد بدین ها، تا چشمی مستم بلم گردد بدین ها. концерт озмони пайрав аз моҳи август шурӯъ шуда буд. ин ба хотири ҳунармандони мумтози тоҷик ва мактаби эҷодии эшон эътибор дорад. аз зафар нозимов, одина ҳошимов, нигина рауфу, акашариф ҷураеву, абдулло назриеву, дӯстмурод алиеву, ҳусейн насриддинов, бой муҳаммад ниёзов ва ҳамин зумра санъатварони бузург бахшида мешавад. ва дар ибтидо мо шурӯъ кардем аз ҳунарманди номӣ аз зафар нозимов. дар муддати 2 моҳ беш аз 48 нафар номнавис шуданд, суҳбати радиоӣ доштанд, мо мутахассисон суҳбат доштанд. аз ин 20 нафар ба консерти ниҳоӣ ба консерти озмуни ниҳоӣ рохат гирифтанд. имрӯз онҳо пеши мардум санъати худро нишон медиҳанд. манзури асосӣ ин аст ки онҳо бештарашон аз 50-60 болотар ҳастанд, эҳсос кунанд ки онҳо низ фаромӯш нашудаанд ва ҳам ҷавонон дар ин ҷо иштирок мекунанд. ин ишора ба он мекунад ки мактаби эҷодии зафар нозим идома дорад.